баъди наворбардорӣ аз ҳаёт ва фаъолияти ҷаҳонпаҳлавони тоҷик Расул Боқиев гурӯҳи эҷодии мо тасмим гирифт аз шаҳри Москва ба Санкт-Петербург сафарбар гардад. сафари мо тавассути қатораи баландсуръати Сапсан сурат гирифт. мо билохира аз Москва ба Питер роҳ пеш гирифтем. шояд роҳ дароз буд, аммо меҳри ҳамватанон моро дилгарм мекард. шаҳри Санкт-Петербург шаҳре ки бо тариқ ва фарҳанги пояш кайҳо боз дар дили сайёҳон ҷой гирифтааст. умуман агар кас хоҳад ки доири таърихи мардуми рус маълумоти бештар дошта бошад, пас ин шаҳрро ҳатман бояд омӯзад. зиндагӣ ва кору фаъолияти миллатҳои гуногун дар ин шаҳр боз ҳам саҳифаи таъриху имрӯзаашро омадтар менамояд. ин маконро шаҳри қаҳрамонҳо низ ном мебаранд. миёни сокинон ва сайёҳони Питер ҳамватанони мо низ ин ҷо кору фаъолият менамоянд. дар ин шаҳри дилрабои Санкт-Петербурги Федератсияи Россия имрӯз даҳҳо ҳазор нафар тоҷик дар ин ҷо кору фаъолият мекунад. мақсад аз ташрифи мо ба ин ҷо албатта рӯйнавор овардани фаъолони ҷавони тоҷик ба ҳисоб меравад, ки албатта барои мо муяссар мегардад ки бо яке аз ҷавонон ва яке аз қавииродагони ин даргоҳ ки дар ин ҷо тамрин мекунад, ин Даврон Абдураҳмонов мебошад, ҳамсӯҳбат гардем. Даврон Абдураҳмонов як ҷавони тоҷикест ки дар ин ҷо навакак толори варзишии хешро боз кардааст ва ҷамъи мухлисон ва ҳаводорони варзишро бо ҳам ҷамъ овардааст. ин утоқи хурде ки манзури шумо мегардад доири фаъолияти бобарори як гурӯҳи ҳамватанони мо мебошад. миёни онҳо қаҳрамони барномаи навбатии мо Даврон мебошад. ин ҷавони кунҷкову далер баъди ворид гардидан ба Санкт-Петербург мақсад гузошт то саҳми арзандаи хешро баҳри сарҷамию солимии ҳамватанону дилбохтагони варзиш гузорад ва ақидаи некаш амалӣ шуд. Даврон Абдураҳмонов аз ҳама фаъолтарин варзишгари тоҷик дар шаҳри Санкт-Петербург мебошад. мо хостем ки Даврон Абдураҳмонов парчами тоҷикро дар давлатҳои дигар бардорад. ба ин хотир мо хостем барои толори нағзи замонавӣ кушодатӣ. Под руководством Даврона организована группа ребят из Таджикистана, которые готовятся к соревнованиям. Здесь также есть уже опытные бойцы из Таджикистана. Санатулло готовится сейчас к бою. Также он уже выступает по грэпплингу, имеет победы. Хотим видеть побольше здесь людей, которые придут, получат здоровье, будут отвлечены от улицы и будут представлять этот клуб и также сборную Таджикистана. Даврон Абдураҳмонов, варзишгари ҷавону боистеъдод. соли таваллуд 1990, санаи таваллуд 11 январ. намуди варзиш, муҳоримаҳои омехта.
чун Даврон аз синни 10 солагӣ шавқ ба варзиш дошт, доимо орзуи варзишгари номӣ шуданро дар дилаш парвариш мекард. ҳанӯз аз синни хурдӣ ба толори карате ворид шуду ин риштаи варзишро омӯхт. баъдан соли 2008 ба намуди кикбоксинг гузашт. баъди омадан ба Россия иқдом гузошт то ҳунари омӯхтаашро дар мусобиқаҳои умуми россиягӣ ва байналмилалӣ нишон диҳад. ҳоло порчае ки манзуратон мегардад аз ҳунарнамоӣ ӯ мебошад ки дар даври финалӣ ин лаҳза рух додааст. ҷоми Санкт-Петербургро дар риштаи самбои муҳорибавӣ ба даст овардааст. соли 2014 бошад дар мусобиқаи кушодаи байналмилалии Санкт-Петербург дар намуди самбои касбии муҳорибавӣ барандаи медали тилло шудааст. ана ҳамон сол боз дубора барои Даврон муяссар гардид ки ин навбат дар шаҳри Москва барандаи медали тиллои самбои размӣ шавад. чандин маротиба дар мусобиқаҳои байналмилалии ММА ширкат намуда маърифгари Тоҷикистон шудааст. тавлид ва бунёди ин толоре ки дар шаҳри Санкт-Петербурги Россия мебошад барои Даврон на кори осон буд. мақсади мо парчами Тоҷикистонро бардоштан, номи тоҷик, миллати тоҷикро дар байни дигар миллатҳо бояд мо бардорем номи тоҷик. нахуст худ дар ин толор машқварзӣ мекард, аммо тадриҷан маҳорату ахлоқи намунавии Даврон ба роҳбарияти толор писанд омаду ӯро масъули ин макон пешниҳод намуданд. барои муҳлати кӯтоҳ ва ноил гардидани дастовардҳои шогирдон Даврон тамоми ҳастии хишро равонаи кор кард. машқҳои дастаҷамӣ, намоиши усулу партовҳо аз ҷониби чеҳраҳои муҳорибаҳои омехта имкон дод то дастпарварони ин толор то ҷое ба мақсад расанд. ҳабиб нурмагомедов, ин ҷавони номдори Россия ки ҳанӯз аввалин чеҳраи ин кишвар дар ширкати UFC ба ҳисоб меравад, тамоми дастовардҳояшро заҳмати падар медонад. падари ҳабиб бошад баъди дидани толори ин ҷавони тоҷик фаъолияти клуби Давронро баҳои хуб додааст. Мне очень понравилась команда Даврон Сим, команда новая, имеющая большое желание, значит, своих бойцов выдвигать на хорошем уровне проводящих. И я желаю им мужества, крепкого старательности, и чтобы добились успехов как в Азии, так и в Европе. А потом, я думаю, не за горами будет и в мировом промоушене показать себя. Удачи! Даврон дар толор қатори варзишкорони зиёда аз 100 нафараи тоҷик, ҳамчунин дигар нафарони миллатҳо аз қабили русу узбек, беларусу қирғизро ба толори худ ҷалб намудааст. Меня зовут Александр Савельев. Я приехал сам из Сибири, занимаюсь в клубе Мамышев Fight Team в команде Даврона. Меня попросили дать интервью и рассказать о команде. То есть здесь занимаются не только ребята из Таджикистана, но в основе они, но также и русские ребята. То есть какая атмосфера царит здесь? Ребята все дружные, понимающие, никто не жестит, все общительные. В общем, мне нравится атмосфера, нравится заниматься, расти в этом клубе. То есть я доволен. С Давроном мы знакомы уже второй год в этом зале. Также второй год вместе работаем. Получается очень плодотворное сотрудничество. Уже появилась пара очень хороших ребят. Тут уже Усман, кандидата в мастера спорта, выполнил за 1 год. Также есть много других перспективных в этом году пришло. Ну, надеемся, будут победы. Ребята стараются, больше 30 человек ходит. Даврон молодец, тоже собрал такую хорошую команду. Постоянно ребята тренируются, получают удовольствие, получают заряд бодрости, ну и много чему учатся. мо ин толорро кушодаем барои тоҷикон, барои студентҳое ки дар ин ҷо дарс мекунанд ва кор мекунанд, барои мардуми тоҷике ки дар ин ҷо кор мекунанд, вақте холии худро дар кӯчаҳо, дар клубҳо нагузаронанду марҳамат ба зали мо вақтҳои холии худро дар ин тамрингоҳ
машқ кунанд ва парчами давлати Тоҷикистонро бардоранд. Сама тут занимаюсь, очень нравится, очень дружные ребята, никто никого не обижает, несмотря на то, что я девушка. Также безумно нравится тренерский состав, все объясняют, всему научат. Меня зовут Юсуп Рамиждин, я из Киргизии, живу в Санкт-Петербурге, занимаюсь в команде Даврона. Таджики хорошие ребята. Я с города Дагестан, живу в Санкт-Петербурге, занимаюсь в клубе Даврон. Все парни дружные и не только в зале дружим. Занимайтесь спортом. дастовардҳои варзишии толори даврон дар муддати кӯтоҳ то ҷои назаррас мебошанд. барои мисол тарбияи 4 варзишгари касбӣ усмон мамиров, диловар музаффаров, мирзо абдуллоев, ниёз маҳмад одинаев. ин охири кор набуда, ҳанӯз қадамҳои нахусти як ҷавони тоҷик дар пети Россия мебошад. пешравии кори хешро даврон дар муттаҳидӣ ва дастгириҳои ҳамватанони бонангу номамон медонад. пиёмиддин саидов ҷумлаи онҳоест ки аз ҳунари даврон ҳаловат бурда доимо дар кору фаъолияташ кӯмак мерасонад ва бо дастовардҳои варзишиаш ифтихор мекунад. ман худам варзишгар будам, ман футболист омадагӣ дар шаҳри Санкт-Петербург. барои ҳамин ман ҳамавақт дастгирӣ мекунам. ҳамеша ӯро ба утоқи корӣ даъват намуда дар якҷоягӣ машварат менамоянд. ҳоло онҳо нақшаи кушодашавии толори дигари варзиширо дар ин макон роҳандозӣ карданд ки ба қарибӣ дари хешро барои садҳо ҷавони тоҷику рус ва дигар миллатҳо боз менамояд. ният дорем ки ба моҳҳои наздик як толори нави замонавӣ дар Санкт-Петербург дар наздикии метрои Аводный канал кушода ба ҳамватанонам тем. чунин талошҳои манфиатовар сабаб гардидааст ки даврон борҳо аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Санкт-Петербург аҳсан шунидаасту бо ифтихорнома қадр шудааст. умуман даврон мақсад дорад чун Расул Боқиев тавассути ҳунари худу шогирдон номбардори кишвар бошаду новаста аз макони зист исбот намояд ки мардуми тоҷик ба кори неку ҳунари волояш намуна буду мемонад. акнун дӯстони азиз тӯли 3 рӯзе ки мо дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва будем, албатта аз фаъолияти ҷавонони тоҷик барои шумо барнома пешниҳод кардем. ин барномаи кӯтоҳе буд ки аз баҳри беканоре ки фаъолони ҷавони тоҷик дар шаҳри Санкт-Петербург кор ва фаъолият мекунанд. шогирдони даврон низ метавонанд боз ҳам аз ин ҳам дида бештар парчами кишвари азизамонро новаста аз кар куҷое ки қарор доранд баландтар бардорад. бигузор сафи даврон зиёд бошад ва боз ҳам қавигии мардуми тоҷик, боз ҳам далерии мардуми тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорад, чунки варзиш ин роҳест маърифгари ҷаҳониён, маърифгари кишвар. пас мо таманнои бештару беҳтар ва афзун намудани чунин давронҳоро дорем. бигузор парчами тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баландтар гардад. Муродали Тешаев махсус аз шаҳри Санкт-Петербург барои шабакаи варзиш. моро ҳамроҳ бошед. мо ҳамеша пайгирии ҷавонони лаёқатманди тоҷик ҳастем. бо мо бошед.